Чиқар гирасӣ коробкаи Poco X6 Pro, как обычный коробкаи сиёҳ рӯш, да, фақат эми Poco ду свети бренд дорад, сиёҳ ва свети зард. Чиқар гирасӣ Poco X6 Pro 5G интернетиш кор мекунад ва коробкаша дига он чизи интереси нест. 8x256 свети сиёҳуш. Хоб, комплектацияшда вақте ки ҳуй мекунед, якун чизи шуморо пешниҳод мегӯяд коробкачаки зард бо названия Poco, яъне бо номи Poco, телефона коробкаша мекушед. Симча барои симкартаи пешаи мо я бор я анбоксинг карда будем, уже мо фтиё симчаакш биромадай. Иҷара бошад. Дар дери комплектацияш чиқар гирасӣ документҳои телефон худаш, инро ҳис мемонем. Так, пакет чихол. Чихоли сери, тёмни синӣ бигем. Серияи бениҳоят чихолаш назай, то ин вақта компанияи Poco ранги Redmi чихолои чӣ мемонанд? Чихолои сафед, прозрачный мемонанд. Ини чихол бошад, качествоаш нақстарай, камтари багади қиматтарай ва албатта бо именно бо бренди